бар мадиар аз кишвари Исроил ва хуб як бори дигар беҳтаринҳо барои мо нишон дода мешавад. аллакай мавриди таваҷҷӯҳи хабарнигорону рӯзноманигорон албатта ҳам дорад дар мусобиқаҳои бузург бо ҷудогии сафед вориди майдон мешавад. аммо гумонам Шади Элнаҳас майдон ворид намешавад. бале аз сабаби ҳозир нашудани рақиби Петер Палчик Шади Элнаҳас аст канада ӯ бидуни рақобат нишони биринҷии қаҳрамонии ҷаҳонро соҳиб мешавад ба осонӣ ва ҳарифӣ бошад ба мо маълум нест бо кадом сабаб ба майдон набаромад.